ами яхе тоҷик ягон ҷуда пасредик мешава хо ягон ҷуда бригадир мешава ба ам се чор камбағала ки тоҷика ранги ма мебина кор файрод мекуна бия кор ҳаста карочи ойлик без задешка меоя ямо думо кор мекуна камбағали бечора хай барои зиндагӣ шохи зиндагӣ маҷбур мекуна ҳамаи моро зиндагӣ маҷбур мекуна ки мо ғарибӣ мебием агар не мо сумдор бошем шароити мо соз боша ко мо ҳамин тараф намебием ай назди падару модармо дур намешавем беномус файрод мекуна пасредни ки ҳароми ҳаромхӯр ямо думо кор мефармоя мега ки ойлика надодан задеш кашид сакраша нишидан шуморо айкорсир кадан сум шид баъд мепартом гӯш кунем пасредникое ки ҳамихе беномусен шумо фикр накунед ки ҳаққи я мардума мехӯрен шумо ҳам хел спокойна мегардем иншалло ҳаққи я мардума мехӯри як сим я мардума мехӯри фарду рӯзи қиёмат дар назди аллоҳ ҷавоб мегӣ ира ягон вақт фуромӯш нака ҳар як коре мекардагӣ дар назди аллоҳ ҷавобгӯӣ дорад то бидонам ки ягон натсияи дигара ки охи беномус тоҷики хита файро мекунӣ бадбахти даюс мегирӣ истифодаш мебарӣ ҳаққи кӯдакҳои вая мехӯри ҳаққи зану фарзандои вая мехӯри та ай аллоҳ наметарсӣ ай аллоҳ битарсен қиёмат наздика иншааллоҳ барои ҳаққи ҳар як камбағалу ҳар як ғариба хӯрдан дар назди аллоҳ ҷавоб мегем иншааллоҳ ягон хатое боша ай ҳамат бахшиш ассалому алайкум